мақомот эълон карда буданд ки табобати афроди гирифтор ба коронавирус аз ҳисоби давлат мешавад. тибқи маълумоти вазорати тандурустӣ то имрӯз дар Тоҷикистон 6457 нафар гирифтор ва 55 нафар фавтида аст. ҳарчанд бархеҳо омори ғайрирасмиро аз ин бештар мегӯянд. мо бо сокинон суҳбат кардем ва аз онҳо пурсидем ки табобаташ аз кадом ҳисоб буд. хешомо бечораҳо зану кӯдакҳошон касал шуданд, на дами истиқлол хов рафтанд. нахо ки дар ами коронавируса чи бало пул нестай ами хеле айваёра бикананд. ин чи хеле мешад пенсионеро. дар тамоми беморхонаҳои ҷумҳурӣ ҳамин табобати ҳамин вирус аз сӯи давлат. вале ё худатон ё ягон хешовандотон аз ин гузаштед? бемор шудан ҳамаш аз ҳисоби давлат табобат карданд. дар моамбур ҳар кас аз ҳисоби худаш табобат гирифт. чанд пул табобат кардеш мо? табобат ки рӯз гап ҳисоб накардем, вале ҳамҷа навистагием. тақрибан чанд аст? тақрибан $1000 мешавад харид. ҳамаи пул барои не барои худам тоқа худам як бачаам тамом. тараф давлат ягон ёрдампулӣ нашид, ягон хенаше муроҷиатам кардем, пешниҳодам кардем нашид. ба ки муроҷиат кардеш мо? раиси шаҳр ва вазири эми тандурустӣ чанд кас даъво кардем, гуфтем ки мақсад ҳамин дору пору мақсад арзонтар кунанд, мақсад ҳама ҷода қимат нархи наво. ма як хешам касал шуда буд, фамилияи худам чон табоб букардам, бо ҷодам гапу ҳастаги ҳукумат чиз кеса бесум хеле ин гапурам бисёр шунавидем хеле аста ҳисоби худамон полный точ приз гирифтан худамон буд. апаи калонеам чи буд, касал буд. полный ҳисоби худамон ягон ҳисоб больница ягон чи набудааст. фақат ҳамун больница койка вай тамом. дигар ҳама ҳисоби худамон буд. ҳисоби худамон камтар так несильно, но камтар вайшел харидем. вай худмон чанд та хеш тавро мурда рафтан. шумо масалан чанд пул сарф кардед барои дору, барои табобат? акун барои аку фарзандо вай мекунам, мо аку фарзандо будаги ҷода вай ҳам дороя ижда кунеги медава мебиёранд. как раз ҳам вақту дору дефицит 50 сомона дороя 350 сомона фурӯхтанд. это грабеж халқа вай кардам. хеле вақт наоборот как-то халқ сплочённый шуда, ядигариш давай кардаш дар кор, дастгирӣ кардаш дар кор. то чтобы абдирал ҳамин вақти касалӣ вай момент карда мисол халқа вай кардан это некрасиво.